Ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали мо. Имрӯз дар бозори Корвонем барои шумо скидко, курткои аҷоибот фасони женскийра навор мегирем, мепартоем. Марҳамат, шумо тамошо кунед. Ай размерои чанд то чанда дорем? Ай чанд то чанд? аз 50 пуш то 56 пуша метавонанд ки хеле аз размерои калон будастанд. Аҷоибот. Як шабад фрори напа. Я шафрорин баъд дар пеш бо мо нишон тем. Ай дур машмуда нигоҳ мекунам, мегирин бинед. Беҳад зуран ё фасонан ё қимат будан. Қимат дан ҳози 350 сомон. Бо касе ки мисол аз номи канали Либос ТВ гап мезана арзон мекунед, на апа? Касе ки бо аз номи канали Либос ТВ гап мезана шумода бо арзон мекунанд. Ин турк модели турк тозаш. Ина фирмаша хитон бихонед. Ҳайт чизи турк фарқ мекунад. На 350 сомон. Аҷоибот ай киса дора ай ду тараф. На мехшам оригинал. Мехш оригинал ай. Инай остинош дига хелай, остинош материали ай. Дига хел. Айса куртка хатми айҷа. Уже материали куртка мешавад. Дарунаш ана бинед хитон чӣ хелан. Сафед зур 350 сомон. Бо касе ки айноми канали мо гап мезана арзон карда метавон. Мехшам аҷоибот снимающий. Аҷоибот фасон. Марҳамат биен харидорӣ кунед. Ба дараҷаи оли зур ин чиза 450 мефуртанд. Скидка шидаги. Як 20 донаи дига мондаги. Касе ки успед мекуна марҳамат бия бигира. Дигим чизе ки аз мо шумо дар нишон метем. Ина ён 230 сомон. Ён туркиян тозаш без рукавка. То размерои чанда напа? Ай L то 3XL ҳастай ки 3XL чанд мешава? Киса дора бо кнопка дора. Кисаш кнопка дора. Ё ҳами чизои ҳастанд ки нама шумо нишон додастам, ё качество дора. Ё вайрон намешаванд. Вайрон намешава. Шушта мепӯшида анамиён. 230 сомон. ҳар чизе ки нишонтон додам намияй метавонед ки дар WhatsApp бинависед барои заказ кардан. Бози чанд та расидкаш мондай? 1 та 2 та 3 5-6 расидка мондаги. То размери 56 пуша метавонед ки занг бизанед. На марҳамат. ҳар чизи зур ай, на самом деле зур ай. Качествоаш дам нархшам нархи соза. боқи сарбаланд овод бошед. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. Худоҳофиз.